ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Чанд соат пеш Ҷастин Гейҷи Илия Топурия бебохро шикаст дода чемпиони нави вазни сабуки UFC шуд ва ҳамзамон ӯ якбора соҳиби ду бонус гардид. $400,000 бонус барои беҳтарин баромади шом ва $425,000 бонуси дигар барои беҳтарин муҳорибаи шом. Бояд қайд кард ки ин пулҳои коркардаи ӯ нест, ин танҳо бонус барои ғалабаи дурахшони ӯст ва танҳо дар ҳамин турнир чунин бонусҳои калон доданд. Ҳамин тариқ Ҷастин Гейҷи дар ин муҳориба танҳо аз бонусҳо $825,000 кор кард. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Роҳбари UFC Дана Вайт фикрҳои худро оиди муҳорибаи Ҷастин Гейҷи ва Илия Топурия баён кард. Биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ин муҳорибаи шом, муҳорибаи сол, муҳорибаи ҳамаи чиз буд. Ин яке аз беҳтарин муҳорибаҳое буд ки мо дидем. Маҳз ба назар гирифтан ки қариб ягон кас ба Гейҷи боварӣ надошт, лекин ӯ баромада кори худро иҷро кард. Дар дуюм раунд Илия Топурия ба бадани Гейҷи зарбаҳои хеле сахт зад, лекин Гейҷи тоқат карда тавонист. Қариб буд ки Гейҷиро бо тариқи усул шикаст диҳад. Умуман дар ин муҳориба ҳама чиз буд. Мо дар ин муҳориба ҳама чизро дидем, гуфтааст Вайт. Ана худи Гейҷи бошад оиди ин муҳориба чунин суханҳо гуфт. Вақте ки дар дуюм раунд ӯ маро шикаст дода натавонист, ин чиз рӯҳан ба ӯ таъсир кард. Ман ин чизро дар пресс-конференсия пеш аз муҳориба гуфта будам. Ӯ худро дар дом гузошт вақте гуфт ки маро зуд шикаст медиҳад. Ман ба ӯ гуфта будам ки чунин худбовар нашав, чунки вақте ки дуюм раунд, сеюм раунд сар мешавад, ту ҳайрон хоҳӣ шуд ва имрӯз маҳз ҳамин кор шуд. Ман ҳис накардам ки ӯ рӯҳан шикаст хӯрд, чунки ӯ тамоми муҳориба хатарнок буд. Лекин дар сеюм раунд вақте ки зарбаҳои ман ба ӯ ба осонӣ мерасиданд ва ӯ ба қафо рафтанро сар кард, ман ҳис кардам ки чизе тағйир ёфт, гуфтааст Гейҷи. Ва дӯстон, бояд гуфт ки Ҷастин Гейҷи дар ҳақиқат зарбаҳои вазнин доранд. Ин чизро ҳамаи рақибони ӯ тасдиқ карданд ва ҳатто аз ҳама рақиби вазнинтарини ӯ Ҳабиб Нурмагомедов. Гейҷи чанд маротиба гуфта буд ва ҳатто пеш аз ин муҳориба гуфта буд ки аз ҳама рақиби вазнини ӯ Ҳабиб Нурмагомедов буд. Ана худи Ҳабиб оиди зарбаҳои Гейҷи чунин суханҳо гуфта буд. Зарбаҳои Гейҷи ба монанди мошинҳои боркаш аст. Дар муҳорибаҳо маро ягон кас ба монанди Гейҷи сахт задагӣ набуд. Зарбаҳои daстони ӯ, пойҳои ӯ, дасти чап, дасти рост, гуфта буд Нурмагомедов. You know, this guy, he hit like truck, you know, like nobody hit harder me harder than Justin Gaethje. His kick, his punch, his left hook, right hook. ва дӯстон, шахсан худи ман фикр мекунам ки айни замон беҳтарин вақт аст ки Ҷастин Гейҷи карьераи худро ба анҷом расонад ва оиди ин карьера дурахшон ва шавқовари ӯ филми беҳтарини голливудӣ бароварда мешавад. Карьераи ӯ дар ҳақиқат хеле шавқовар аст ва ӯ бори дуюм аст ки нақшаҳои калони UFC-ро барбод дода истодааст. Вақте ки ҳама муҳорибаи Ҳабиб ва Фергюсонро дидан мехостанд ва UFC ин муҳорибаро ташкил кардан мехостанд, Гейҷи Тониро шикаст дода ин нақшаи онҳоро вайрон кард ки мо шумо муҳорибаи Ҳабиб ва Тониро надидем. Акнун ҳозир вақте ки ҳама муҳорибаи Топурия ва Махачевро дидан мехостанд, Гейҷи баромада Топурияро шикаст дод ва акнун бо эҳтимоли калон мо шумо муҳорибаи Топурия ва Махачевро намебинем. Ана ҳамин гуна аст Ҷастин Хайлайт Гейҷи. Рақиби пешинаи Ҷастин Гейҷи Педи Пимблет Илия Топурияро масхара карда бо суханҳои худи Топурия ба ӯ ҷавоб дод. Ягона коре ки ту бояд мекардӣ ин марди 38-соларо шикаст додан ки зидди ту баъди муҳорибаи вазнини 5раунда зидди ман баромад. Абаҷои ин бошад ту дар курсӣ нишаста таслим шудӣ ба монанди арӯсаки майдача. Ман ҷангвари ҳақиқиам ва бо ӯ тамоми 5 раунд ҷангидам, а ту бошӣ сосискаи испанӣ. Ҷастин, табрик, реванш барои камарбанди доимӣ, навиштааст Пимблет. Хотиррасон мекунем ки Топурия ба Пимблет маҳз ҳамин суханҳоро гуфта буд вақте ки ӯ дар ҷанг зидди Гейҷи шикаст хӯрд ва акнун Педи бо суханҳои худи Илия ба ӯ ҷавоб дод. Ана чемпиони пешинаи UFC Ҳамзат Чимаев бошад пушти Илия Топурияро гирифта чунин суханҳо навишт. Касоне ки дар мағлубияти дигар нафар хурсанд мешаванд, ягон вақт бузургиро дар ин варзиш намебинанд, навиштааст Чимаев. Дӯстон, худи шумо оиди ин ғалабаи Ҷастин Гейҷи чӣ фикр доред? Фикрҳои худро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.